абдуҷаббор абдумаликов сокини 93 солаи шаҳри душанбе 47 сол омӯзгор кор кардааст. сарфи назар аз сину соли бузург ӯ барои хабаргирии набераи тоҷираш ба фурӯшгоҳи сад барг омадааст. барои мӯйсафед дар ин сину сол роҳ рафтан чандон мушкил нест, зеро роҳ рафтану ҳаракат карданро барои худ варзиш медонад. ман тавсия мекунам ки ҳамеша ҳамин авқотҳои серғизоӣ истеъмол кунанд, барои ки авқоти серғизо саломатии одама ҳаматарафа аз ҷиҳати масалан гигиенӣ бисёр муҳофизат мекунад. дуюм дар ҳавои тоза бисёртаи ҳаракат кунанд, хоб нараванд аз ҷо, ҳаракат кунанд, доим дар ҳаракат бошанд. ҳатто ҳамин баъд дар тинҷи оромӣ содагӣ давлат бошанд, ҳамеша тарафдор бошанд, дуогӯ бошанд, ки инам як воситаи бузурге аст ки инсонро ҳамеша шод мекунад. агар ҳамин шодӣ набошад мо ҳеҷ кор карда наметавонем. як пурсиши моҳам миёни сокинони Солман нишон дод ки онҳо сирри дарозумрии худро ба чанд омил рабт медиҳанд. мегуфтанд ки одамои кӯҳистон 20 сол зиёд умр мебинад. ҳавои тоза, меҳнат бисёр хуб буда. организмани тамом давлатҳои дунё варзиш вай кардиян, ин саломатиро фоида дорад. ман ҳамин намаки ки ҳоли ҷамъ мешавад, хонда чини гизала мешӣ. фақат ин наберавӣ ҳамаш раққосаю ҳама телевизору ана ҳамин бо гарди хеле саломатӣ нағз мешавад. бисёртар хуб мешад ба китобхонӣ, ба ягон корҳои ҷисмонӣ, барои корҳое ки камтар одам асабонӣ шавад, беҳтар умри вай дароз бибинад. лекин афсӯс ки шароити зиндагии ҳозира маҷбур месозад одаморо ки ба як проблемаи гирифтор шаванд, аллакай ин таъсири манфӣ мерасонад ба ҳар як орган, ба ҳар як торҳои нозуки асаби вай. агар шароитиш соз бошад, зиндагиш соз бошад, умрш дароз мешавад. чувани умраш дароз мешавад. инвалидо ва нафақахӯро буданд. ба гуфтаи Саудат Камолова, сармутахассиси Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ оид ба генетология, омили генетикӣ ё ирсӣ ва тарзи ҳаёти солим сабабҳои аслии дарозумрӣ буда метавонад. умри одам дароз мешавад чунки шароити зиндагонӣ хуб аст, хӯрокворӣ хубтар аст ва хизмати тиббӣ ҳозир хубтар шудагӣ дар ҳама давлатҳо, ҳамчун дар Тоҷикистон ва ҳама нафақа мегиранд. Саудат Камолова дар мавриди вазъи пешравии аҳолии Тоҷикистон таҳқиқотҳое анҷом додааст. тибқи пешбинии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон, аҳолӣ аз 60 болои кишвар то соли 2030 11.5% аҳолиро ташкил хоҳад кард ки ин метавонад мушкилиҳо ҳам ба дунбол дошта бошад. олимон пешравии аҳолиро як аз инқилоби ором менамоянд ва бисёр мушкилӣ бояд пайдо шавад. барои ҳамин дар чӣ соҳаҳо, дар тандурустӣ, пенсия, нигоҳубин, агар умраш дароз бошад, баробир пир мешуд, бемор мешуд, як кас бояд бар онҳо нигоҳубин кунад. барои ҳамин аз ҳоло бояд ҳама вазоратҳо тайёрӣ бинанд ба ин дарозумрӣ, чунки ин бисёр проблемаҳои зиёд пайдо карданаш мумкин. солмандон дар Тоҷикистон ҳама тақрибан мушкили ҳамсон доранд: нафақаи ночиз, камбуди ҷойи зист ва набуди шароити хуб дар даврони пирӣ аз мушкилотест ки домангири аксарияти пирони тоҷик аст. аммо зиндагии онҳое ки дар деҳот давраи пирӣ меронанд ба фарқ аз дарозумрони шаҳрнишин осонтар гуфта мешавад. Вазорати тандурустӣ ҳам гуфт ки умри миёнаи сокинони рӯстоӣ дар муқоиса бо шаҳрнишинон 5.2% бештар буда, умри миёнаи мардҳо баробари 74 ва занҳо 77 сол будааст. инро ба он марбут медонанд ки дар рӯстоҳо анъанаву арзишҳои суннатии тарзи муносибат бо пиронсолон то ҳанӯз пост дошта мешавад ва онҳо ҳам дар иҳотаи наздикон худро хушбахттар ҳис мекунанд.